наздикони баъзе аз кушташудагон дар нооромии рӯзи 3 феврал дар зиндони шаҳри ваҳдат дар бораи марги онҳо маълумоти бештар надоранд, ҳарчанд мехоҳанд ҷузъиёти бештари ҳодисаро донанд. ҷамолиддин ҳасанов, яке аз зиндониёни кушташуда дар ҳодисаи рӯзи 3 феврал дар зиндони шаҳри ваҳдат дар ҳамин маҳалла, дар маҳаллаи сабои шаҳри Душанбе бузург шудааст. хонаводааш, ки имрӯз мотам доранд, нахостанд дар рӯ ба рӯи дурбини радиои озодӣ суҳбат кунанд, вале бархе аз пайвандонаш гуфтанд, ки шаб ки ҷасади ӯро оварда буданд, зуд дафн карданд. ҳамсуҳбатони мо дар ин маҳалла гуфтанд, ҷасадро мустақим ба оромгоҳ бурданд ва ба модараш иҷоза надоданд ӯро бубинад. ҷамолиддин ҳасанов соли 2017 аз Афғонистон ба Тоҷикистон оварда шуда, ба иттилои баъзе ҳамсуҳбатони мо бо ҷурми пайвастан ба гурӯҳҳои ифротӣ маҳкум ба зиндон шуда буд. ӯ 39 сол дошт ва дар гузашта ба тиҷорат машғул будааст. бар асоси маълумоти Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноӣ, чанде аз зиндониён баъд аз зуҳури 3 феврал дар муассисаи ислоҳии се каср 2 маъруф ба маҳбаси 6 дар шаҳри ваҳдат бо мақсади қатл ва фирор ба нигаҳбонони зиндон ҳамла карданд. дар натиҷа ба маълумоти расмӣ 3 ва ғайрирасмӣ то 7 маҳбус кушта, чанд корманди зиндон захмӣ гаштаанд. суҳроб ҳасанов, сокини ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, аз кушташудаҳои дигари ин ҳодиса аст, ки соли 2019 бо айбномаи ҷалби шаҳрвандон ба ҷанг дар қаламрави кишварҳои дигар ба зиндон маҳкум шуда буд. мисолак ҷасади ҳамун додармона гирифта бурдагиян ба ҳамун ноҳиямон ба ҳамун шуробот. ҳатто падарма вақте ки файродиш кардаян соати 12 ҳатто қавр шакандагӣ бидаян мардуми халқе ки мисол гап дар ҳамуҷа дорем ҳамсоё ягон одама пеш омадани бондагӣ нест. дар бораи ширкаткунандагони дигари ошӯб маълумоти дақиқ нашр нашудааст ва Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноӣ низ аз додани ҳар гуна маълумот худдорӣ мекунад. соли 2019 низ дар зиндони шаҳри ваҳдат ошӯбе сар зад, ки дар он ҳодиса 3 нозири зиндон ва 29 маҳбус кушта шуданд. то моҳи январи соли 2024 дар зиндонҳои Тоҷикистон беш аз 13500 нафар ва дар боздоштгоҳҳо зиёда аз 1300 кас сабт шудааст. мақомоти Тоҷикистон дар суҳбатҳои расмияшон аз беҳтар шудани шароити зиндонҳо суҳбат мекунанд. департаменти давлатӣ ё вазорати корҳои хориҷии амрико дар моҳи апрели соли 2024 аз ҳад зиёд будани зиндониҳоро дар маҳбасҳои Тоҷикистон мушкили ҷиддӣ номид.